دوستا ما امروز یاییده آمدیم. امروز روز ما با اویلمان همه کسا 7 ساله شدیم. так что дактон эҳтиёт кунед, дар паноҳи худо бошед. сторисои мара бисёртар тамошо кунед. нера гира довеуро. дӯсто, мо имрӯз дар ёидоем, дар парки ёидо. подпод тукча меган. ира бинед. мардума бисёриша дидастем дӯсто. дӯсто, дар Корея ҳар сол дар моҳҳои аз феврал сар карда, аз охирои феврал сар карда то охирои апрел то мая инам хеле базмон, яъне чукчеҳо бисёр мешаванд. ҳар шаҳрда ҳар намуд мешавад. ай рӯзонаш ба шабонаш бо фарқ мекунад дӯстои. мо ҳозир рӯзонаш нишон додастем. дар охири видео шумо наворо мебинед ки дар шабона ҳам чӣ хел хушрӯ зебо аст. дар он ҷо ранги выставкаҳо борин, хӯрокаҳо, ҳар чӣ хел намуд чизо мемонанд. мисол барои харид кардан ҳар хел бозичаҳо монда барои кӯдако савдо ҳам мекунанд. беғарзи ӯ одамое ки дар ҳамонҷа пикник карда шишта мехоҳанд, барои пикник гилем, дастархон ёки стул чай майда то хӯрокҳошона тайёр мекунанд. бо авоқот ҳам даста кунед мешавад. ёидо дар бари ҳанганг ҳаст, яъне ки дарёи ҳанг номида мешавад. дар ин ҷо ҳама дар гирд гӯшаи ҳамин дарё ҷамъ шуда бо якдигар суҳбат карда, хӯрокҳои ба мазза хӯрда вақтошона хушҳол мегузаронанд. именно рӯзои шанбе, якшанбе беҳад одам бисёр мешавад, барои он ки дар Корея аз рӯзи душанбе то ҷумъара рӯзи корӣ, баъд аз он рӯзи истироҳатай дӯсто. мо бошем дар инҷа беҳад суратҳои зиёд гирифтем дӯсто. даётон охири навора гӯш кунен, тамошо кунен ва лайк, комментария аз хотиртон набурора дӯсто. комментарияҳои шумо, лайкҳои шумо барои мо қувваи зиёд метиҳад ки мо бисёртар ҳамхели наворҳоро бигирем. шумо хостен, мо гирифтем. барори кор шумо да ҳама. ҳар сол дар ин рӯзҳо, яъне дар баҳор, ай март то апрела инами хеле котпотукчо дар ҳар як шаҳри Корея мешавад дӯсто. дар ҳар як шаҳри Корея инами хеле одам бисёр мешавад. просто барои гулҳои дарахтора дидан мебиёянд дӯсто. ҳамаи групп намонем гуфта группамон кати омадагӣ. ҳаматонда барори кор. ҳай нома баба масичи ҳайон ҳайвон буғутикдега будаго 놀랐잖아. 뭐야, 안 놀아줄 거야지? 하윤이. 저
초콜릿 먹었니? 정말이니? 아 해버려. 잘한다. 하윤이 과자 먹었니? 정말이니? 아 해버려. 네. 아니요. 네. 아. 뭐부터 먹을까? 내려가서 먼저 걸을까? 불 켜고 거기 낫지 않아? Kartu buku ki bes. 알아서 해. 우리는 몰라. 대표님 대표님 그렇지. 난지도 캠핑장 있어. 난지도 캠핑장이라는 데가 있어. Creato obsessionone che? 요거 이제 왜 이렇게